паррандапарварӣ яке аз бахшҳои муҳими соҳаи кишоварзии кишвар ба шумор рафта, ин раванд дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат нақши муҳим дорад. дар кишварҳои рушдёбанда ба соҳаи паррандапарварӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, ин падида дар самти таъмини тухм ва гӯшти парҳезӣ нақши бориз мегузорад. дар баробари ғанӣ гардонидани бозорҳои истеъмолии мамлакат бо маҳсулотҳои худии соҳибкорон ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва маоши зарурӣ таъмин намудан ба аҳолӣ таваҷҷӯҳи хоса дошта, кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки ҳаҷми истеҳсолотро зиёд намуда, маҳсулоташонро ба содирот равона намоянд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Бӯстон 2010 соли 2010 дар ноҳияи Вахш таъсис ёфта, баробари таъсис ёфтанаш беш аз 10 нафар аҳолии ноҳияро бо ҷойи кори доимӣ таъмин намудааст. соҳибкорони ватанӣ баробари бунёди корхонаҳои паррандапарварӣ дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат ҳиссаи назарраси худашонро гузошта, имрӯз тасмим доранд ин соҳибкорон баробари зиёд намудани ҳаҷми ин корхона бозорҳои мамлакатро низ бо гӯшти хушсифат таъмин намоянд. ҳиссаи бузурги ин фермаҳои саноативу истеҳсолӣ бо технологияи муосир таъмин гардонидани коргоҳ ва шароити зарурӣ таъмин намудан ба кормандон, инчунин мусоидат намудан дар ғанигардонии бозорҳои истеъмоли мамлакат бо маҳсулоти худӣ дониста мешавад. парваришу нигоҳубини номгӯи мухталифи ин паррандаҳо кори саҳлу осон набуда, дар тӯли фаъолияти корияшон кормандон таҷрибаи кофиро аз бар намудаанд. طول 60 سال در این کارخانه کار میکنیم، معاش خوب میگیریم، با جای کار تامین هستیم. میخوایم که همین خیلی کارخانه ها در ناحیه ما زیاد شود و زنهایی که بیکار هستند، مردهایی که بیکار هستند اومده در اینجا کار نمایند. роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Бӯстон 2010 дар ноҳияи Вахш тасмим доранд, ки шароити ин корхонаро беҳтару хубтар гардонида, дар заминаи ин корхонаи паррандапарварӣ чанд корхонаи дигарро таъсис диҳанд. Сулаймон Саидзода, Бинёмин Шарифзода, ноҳияи Вахш, ҷаҳоннамо.